расман муҳориба дар вазни миёна байни Маҳмуд Муродов бо рекорди 25.8 ва Брайан Барбарена бо рекорди 18.10 рӯзи 22 июл дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский бо чемпиони вазни сабук Ислам Махачев то охирҳои сол реванш гузаронидан мехоҳад. ман ҷангвари фаъол мондан мехоҳам. баъди муҳориба бо Ислам Махачев роҳбарони UFC аз ман пурсиданд: ту чӣ кор кардан мехоҳӣ? реванш бо Исламро интизор мешавӣ ё ин ки дар вазни ним сабук муҳориба мегузаронӣ? ва ман дуюм вариантро интихоб кардам. роҳбарони UFC ба ман гуфтанд ки агар ту реванш бо Ислам Махачевро интизор шудан хоҳӣ, пас дон ки ин муҳорибаро танҳо охирҳои сол ташкил карда мешавад. мо намедонем ки аниқ кай реванши шумо баргузор мегардад, аммо гуфта мешавад ки ин муҳориба дар кӯтоҳтарин муддат баргузор намегардад. баъди ин суханҳои онҳо ман қарор баровардам ки интизор намешам. ман хубтараш дар вазни ним сабук меҷангам ва баъд тақрибан охирҳои сол реванш бо Ислам. ин реванш аз ман ягон ҷо рафта наметавонад, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки Александр Волкановскийро муҳориба дар вазни ним сабук зидди чемпиони муваққатӣ Яир Родригес интизор аст. ана оиди Ислам Махачев бошад, пас ҳозирашда маълум нест ки рақиби навбатии ӯ кӣ шуда метавонад. имрӯз хабар баромад ки чемпиони пешинаи UFC Фрэнсис Нгану расман бо ташкилоти PFL шартнома баст ва ӯ бо ин ташкилот шартномаи махсус баст. қоидаҳои шартномаи Нгану бо PFL чунин аст: Нгану дар вазни супер муҳорибаҳо баромад мекунад ки дар ин вазн ҷангварҳо маблағи зиёдтар ба даст меоранд. чӣ гуна ки чанд муддат пеш чунин шартномаро Ҷек Пол бо PFL баста буд. ҳамчунин аз рӯи шартҳои ин шартнома Нгану роҳбари нави ташкилоти PFL дар Африка мешавад. Нгану аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти PFL мобайнҳои соли 2024 мегузаронад. Нгану дар соли 2023 ҳуқуқ дорад ки бо қоидаҳои бокс баромад кунад ва боз ҳамчунин яке аз директорҳои ташкилоти PFL барои маслиҳат ва намояндагӣ кардани шавқу завқи ҷангварон мешавад. ана ҳамин гуна шартномаи махсус Фрэнсис Нгану бо ташкилоти PFL баст ки бисёри одамонро ба ҳайрат овард. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Бенил Дариуш гуфт ки муҳориба зидди ки барои ӯ аз ҳама муҳорибаи шавқовартар аст. барои ман аз ҳама беҳтарин муҳориба ин муҳориба зидди Ҳабиб Нурмагомедов аст. ӯ беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҷаҳон аст. баъди оне ки ман Чарлз Оливера ва Ислам Махачевро шикаст медиҳам, хеле хуб мешуд ки ман бо Ҳабиб Нурмагомедов меҷангидум. аммо ман медонам ки барои чунин муҳорибаро ташкил кардан имконият хеле кам аст, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунем ки Бенил Дариушро аллакай рӯзи 11 июн дар турнири UFC 289 муҳориба зидди чемпиони пешинаи UFC Чарлз Оливера интизор аст. ана оиди Ҳабиб Нурмагомедов бошад, пас ӯ соли 2020 баъди муҳориба зидди Ҷейсон Гейҷи карьераи худро ҳамчун чемпиони бебох бо рекорди 29-0 ба анҷом расонд. дӯстон, ба фикри шумо Бенил Дариуш Чарлз Оливера ва Ислам Махачевро шикаст дода метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.